ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, ҳама каса хубанд инҷен. Имрӯз 16 августи соли 2023 1000 рубл баробар ба 111 сомонӣ. Тамошо кунед дар навори имрӯза чӣ дорем бардор азиз. Audi аст, Nissan Maxima, Toyota Fielder, Mercedes-Benz, Tico ҳастанд, Vaz 2114, Vaz Priora, Nexi ва дигар мошина барои шумо мондем. Тамошо кунед, маҳқул шуд ки занг занед харед. Фақат рӯи хотири меҳнато як дона лайка монен беҳтарин кор мешава. Подписаться, фаромӯш накунед, подписация. Навбарои байднаро бохабар мешавед. Дар комментария нависед кадом мошина лозимае, мо ҳамнаро ба навар мегирем, баъди шумо пешон мекунем. Агар шумо хона, замин, квартира, техника, аппаратур доред, метавонед сураташро ба ҳамроҳи маълумотош дар васита мо равона намоед. Мо рекламаш мекунем, шумо да фурӯхта метем. Поделиться кунед, бачаҳое ҳастанд ки хона ва мошин мехарен, бардорие ки ҳастанд хона ва мошин мефурӯшанд. Равон кунем ба дигарро бохабар шаванд, ба зудӣ мошина фурӯхта шава бачаҳои азиз. Фақат дастгири якдигар мекунем, беҳтарин кор мешава. Тамошо кунед, тамошои фароғат. ҳамватанони азиз, спонсори канали мо авиакасе Амин мебошад. 12 сола таҷрибаи корӣ дорам. билетҳои арзон ба ҳамаи самтҳо билетҳо ҳастанд бо нархи арзон ва дастрас. WhatsApp-шон аз соати 9 то 10 бегоҳ кор мекунам. марҳамат, муроҷиат кунед. номерҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба якум эълони ирӯза бардор азиз. Opel Vectra B равон кардан, солаш 10000 май, ҳолати мошин хубай. мошин айни ҳол дар бохтани Қурғондепай, нархаш 43000 сомонӣ, сӯзишворӣ боша, гази бензинай. Акаи Меҳроб соҳиби Opel Vectra B. дар ҳама рақамҳои рӯи экранда занг занед, нашоти нарх намош хатон боз гап занед. Мо дар маълумоти мухтасар додан, оиди маълумот муфассал давлати телефон мешавад. Будаган ки касони харидори аниқ бошад, занг зананд, беҳуда нороҳат накунед. ҳолати мошин хубе бачаҳои азиз. Зелениёш тоза, фасони хушрой, даруни мошин кушодай, камрасходай. объём моториш 1.6 литр, коробка боша механика. мошин дар ҳолати беҳтарин, гази Евро 4 дорад. хулоса касе мехара, дам рақамҳо занг зана, боз арзон ҳам мешавад. бардор азиз, як дона лайк рӯи хотири меҳнатон монед, дар комментария ба пеш насин. ай ҳаматон азиз бачаҳои азиз. эълони дин дӯстони азиз. Opel Meriva равон кардан, солаш 2006 солай, сӯзишвориш дизеле бардор азиз. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо нархи 47000 сомонӣ фурӯхта мешавад, боз муомила дорад. светш тозаи хушрой, краскаи хичай, даруни мошин тоза бачаҳои азиз. зелениёшам қад кӯна нестай, объём моториш 1.7 литр, коробка боша механика. ҳолати мошин хубай, 4 та балони 80-90% дорад. ҳуҷҷатош ака ҳасте бачаҳои азиз. тарафи моториша, аккумуляторишам камлӣ надорад бачаҳои азиз. ай бо касе мехара, нашоти нарх намош гап мезанед, мега савдо дар назди мошина бачаҳо. занг занед, боз аз номи канали Далер офисиал ягон сум арзон ҳам мешавад бачаҳо. аз мо баҳри шумо як реклама буд мондем, аз шумо дастгириё шава. мошини замини хона ва квартира дошта бошед, метавонед равон кунед, мо рекламаш мекунем, шумо да фурӯхта метавонем. фақат ба хотири меҳнату дастгирӣ фаромӯш накунед. мошини фурӯшии сеюм дӯстони азиз, чизаро ки дар ҳамон комментариё бачаҳо хоҳиш карданд ки Daewoo Nexi ба навор гирем, бо нархи 14000 сомонӣ қабул кардем. солаш 1995. мошин дар Душанбе қарор дорад. сӯзишвориш гази бензин. акаи Муҳаммад соҳиби Nexi бачаҳои азиз. занг занед дар ҳама рақамҳои 101 01 1014 аз номи канали Далер офисиал, боз ягон сум арзон ҳам мешавад шумо. дар кузофи хеҷибек, объём моториш 1.6 литр, коробка механика. ҳолати мошин хубай, 1 сола ҳуҷҷат дорад, чашмпош, пӯшидагӣ надорад бардор азиз. касоне ки намехарен, интересат ка занг назанед. ҳолати мошин хубай, коробкаш механика, боз муомила ҳам дорад. гази бензин сӯзишворӣ, 4 та балони 80% дорад, документ дорад. расходаш камай бачаҳои азиз. хай бо касе мехара, ягон сум муомила мекунад. мегзарем ба чорум мошини фурӯши дӯстони гиромӣ. бачаҳое ки хостанд ки Mercedes-Benz ба навор гирем, мондем баҳри шумо. солҳои 1990 равон кардан, дар Душанбе бо нархи 24000 сомонӣ. дар кузофи седан, объём моториш 2.5 литрай. ҳолати мошин бад нестай, тенҷи бада гуфтан, боса ки срочно пул дар кора. сӯзишвориш дизелай бардор азиз. коробка механика, моториш 2.5 литр. мошин на хадои хулоса арзанда ба ҳамин нарх бардор азиз. касоне ки мехара
савдо дар назди мошин 24000 сомон мегири. болои капот ҳамаи партои чахчақ мекунем, месанҷи мошина мегири мера гуфтам. хулоса ки касоне ки мехарен дар рақами 555 05 47 05 занг занен, боз оиди мошин худтон маълумоти муфассала бигирем. аз мо баҳри шумо реклама буд. мо комментарро мехонем. касоне ки кадом мошина хостам ро меонем. бачаҳо азиз, дар он комментарро нависен кадом мошинаро монем, мо ба навор мегирем, баҳри шумо пешон мекунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. ваз приора се наворо буд ки намонда будем. бародар азиз, оқибат мондем баҳри подписчикҳо. касоне ки дар комментарро хоҳиш кардем, мондем соли 2008 қабул кардем дар шаҳри душанбе бо нархи 27000 сомонӣ. ҳолати мошина бинем бачаҳо азиз. рангаш сияи фасони хушрой, лада ваз приора баҳри шумо тамошо кунед. занг занед дар рақамҳо. агар ки маъқул шид, мошинча рафта харидорӣ кунед. аз номи канали Далои Ҳусайнов дар гап занем. иншоалло бо ягон сум сикка мекунем. мотораш 1.6 литр, коробкаш боша механика. мошинча сӯрашам фурӯхта мешава. биё мега мошина ай пеш бибин, маъқул нашава, мега раҳбаритам метам. шеринар хулоса ҳолати мошин хубай, танировка дора. расход кардем камтар мошина мега барои мо 27000 сомон мефурӯшем. маромад касоне ки мехарен дар рақамҳо занг занед, бо худтон харидории аниқ бошен. агар нашояд нақ набош, чахчақ кунен, рафта мошина бигирем, маъқул боша бачаҳо азиз. мошини фурӯшии шашум дӯстон азиз, Toyota Fielder дар натиҷа мондем баҳри подписчико. солҳои 2008 иншам дар душанбе бо нархи 79000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ҳолати мошин вагон дӯстон азиз. касе мехара, занг зана мега дар рақамҳои 91 97 494 занг занен. аз номи канали Далои Ҳусайнов иншоалло ягон сум арзон мешавад. 79000 сом биги бура бардорам мошина биги биё. сӯзишвариш танҳо бензини холӣ, газ рагӣ нест. дар кузови универсални, мотораш 1.8 литр, коробкаш автоматика бачаҳо. 120000 пробег дорад. мошин вагонай. ҳолати мошин беҳтарин, ягон камдӣ надорад. 4 та баллони 100%, кондисионер, аккумулятораш нав, документашам солонай. хоб хулоса мошина чанд қад тариф кунӣ меарза, марамат зангза бихар. успед ки дер накишеринар. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ Audi A4. я бардорам дар комментария бештар хоҳиш мекунанд ки Audi-ро зиёдтар ба навор гирем. солҳои 1995 қабул кардем дар ноҳияи Вахш. нархаш 20000 сомонӣ. сӯзишвориш танҳо бензини холӣ, газ рагӣ нестай. дар кузови седан акай Абдуғаффор соҳиби Audi A4. маромад занг занед дар рақамҳои 881 00 42 67. хутон боз нашоти нарх навош муомила кунед дӯстон азиз. авио мотораш 1.6 литр, коробка боша механика. срочно мошина фурӯхта мешавад. ҳолати мошин нахадвай, 35000 пробег дорад бачаҳо азиз. кузов седан, ранги сияи хушрой, ҳолати мошин хубай. касе ки мехара мисол пушаймон намешавад. бачаҳо занг занед, хутон бо нашоти нарх навош чахчақ кунед. мошин маъқул шид, рафта гирем бардор азиз. 20000 сомонӣ, мумкин бо ягон сум арзон ҳам шавад. зелёша бинед чӣ хел фасони хуши тоза кай. эълони ҳаштум дӯстон азиз, Nissan Maxima солҳои 1995 қабул кардем дар душанбе бо нархи 34000 сомонӣ. сӯзишвор танҳо бензини холӣ, газ рагӣ нест. кузов седан, рангаш ранги созай, зелёша бинед чӣ хел фасони хушрой. объем мотораш 2.0, коробка боша механика, пробегаш 123000. наҳам мошини фурӯшӣ. касоне ки дар комментария хоҳиш карданд ки тикора ба навор гирем, солҳои 1997 равон карданд ки дар ҳисор бо нархи 16500 сомонӣ. акай шаҳриёр соҳиби ҳамин тикоя занг занед, хутон боз муроҷиат кунед дӯстон азиз. дар рақамҳои 934 05 34 55 занг занед. сӯзишвориш бензин, газ, дар кузови хчб, краскаш сирхай. мотораш 1.1 литр, пробег 12000, коробка бо механика. срочно мега мефурӯшам, 11 моҳ документ дорад. балонош 80%, коробка, мотор ходовой, ҳамаш қонунқоида кардаган. арзон намешавад, беҳуда занг зада нороҳат накунед мега. ҳолати мошин хубай, 16500 сомона бигирем бирен. бардор азиз, мошина харидорӣ кунед.
барои шумо тикорамонде марамад. Худованд ҳамата нигаҳон моша. Як та лайк амонен ба пеш менависен. Ай ҳаматон розем бачаҳои азиз. То видеои баъд на мора